Ассалому алайкум бародаро, шумо дар канали дарси криптовалюта қарор доред. Бародарои азиз, камтар маълумот дар бораи биткоин. Биткоин чист? Ба як саволе ки муайян кардагӣ нестай, и ҳалол аст ё ҳаром муайян нест. Яъне ки ҳалол будани ҳамин чиз муайян нест, ҳаром буданаш муайян нест. Барои ҳамон гуфтам саволи калон ба байн меояд инҷа. Неки бародаро, биткоин чист? Биткоин на тилло мешавад, на коғазӣ мешавад, на сумӣ мешавад, ягон хел намешавад бародаро. Биткоин ин цифровая валюта. Чӣ маъно дорад? Чӣ хеле ки шумо мебинед да шотат ҳамин чиз ҳастай, не ки ҳамин чиз худаш ягон сифат надорад. Ира вақт шуда соли 2008 як китаист придумад кардагӣ, Сакоши Накамото ном дорад. Ба ҳамин биткоинро придумад кардагӣ, яъне ки бародаро аз сабабе ки ҳамин одам худаш кия чия ҳеҷ ка намедона, и як хубӣ ҳастае ки мисол ягон кас бидона ки там хелиам хелида мешавад ки нападение мекунад бародаро. Мешавад хел моментое ки мисол боз агар ба шарте ки ҳамин одам пайдо шавад, ҳама хиёл мекунад ки хай ҳамин одам мисол метавонад ки бидуздад чӣ кунад. Барои он бародаро и плюси калоне вақте ки ҳамин одам ҳеҷ ка намедона кия чия, не ки барои он бародаро вақте ки ҳамин 2008 чӣ мекунанд, нархи арзон хат мефурӯшанд. Баъд чӣ кор мекунанд бародаро? Ози дани момент ҳар 4 сола барои майнинг суми кам медиҳанд. Ози дани момент ҳамин чиз 21 миллион ҳастай, не ки 19 миллионш уже дар дасти одамоае. Барои ҳам 2 миллион мондагӣ. Яъне ки ин чиз ограничени эмиссия дорада. Бародаро 21 миллион ҳастай, аз 21 миллион зиёд намешавад. Ин ранги сум нестай ки чанд қайфоатам хел печатш мекунӣ. Ози 19 миллионш дар дасти одамоае, где-то я 16 миллионш гум шудагиае бародаро. Барои ҳамо бисёр одамо чӣ кор мекунанд? Майнинга истифода мебаранд. Информатсияе ки байни одамо, маълумотое ки ҳаста аида мехара, ҳамиҳо ҳама блок карда якҷоя мекунанд, проценти хучунам мегиранд. Барои он бародаро, барои фаҳмиши худатон, и цифровой активе ки ҳаста, ира ягон хел шикаст дода намешавад, ягон хел дуздида намешавад. Барои чӣ? Барои сабабе ки чӣ хел майнерое ки ҳаста, иёр ҳамаро контролировать мекунад. Вес ҷаҳон, ҳар як шаҳр, ҳар як давлат. Барои он бародаро, биткоина ози ина дар момент соли 2019 статистикаро ёфтам, Турсия 20% одамои Турсия криптовалютаро сару кор доранд. Баъд Бразилия хел рафтагӣ чӣ хеле ки мебинед, бисёри давлатҳо нестай. Мисол барои чӣ сабаб? Барое ки бародаро ягон банк, ягон хеле чӣ нестай, санксия хеле гуфтани гап нестай биткоинда. Вақте ки ту дорӣ, вай нигоҳ мекунад ки ту чӣ хел цветӣ, ту камбағали, ту бои, хеле нестай ограничени ту бой будан, ту камбағали. Мисол мо дар биткоин мефурӯшем, шумо мефурӯшем, хеле нестай бародаро. Биткоин вақте ки то чанд лира ки суроғи ҳамин чиз бисёр мешавад, харидаш бисёр мешавад, аммо қадар қимат мешавад. Барои он бародаро, биткоин ин ранги инвеститсия мешавад. $1000 дорӣ, мемониш 2-3 сол пас $2,000-3,000 мегирӣ бародаро. Зависими аз положении дунё. Мисол чӣ коро мешавад дар ҳамин дунё, ози ҳамаи аксиё, ҳамаи чизе ҳаста, бизнесо ҳама барбод рафтагиа бародаро.
ай сабаби ки ҷанг вай барои ҳам бародаро бисёр одамо фурӯхтестанд ки ягон сумқати мисол оилаҳош нахӯронанд пӯшонанд санксия шудагӣ ози бародаро бисёри гражданони россияра ҳамара шотошуно маҳкам кардестанд дар ҳар банкҳои давлатҳои хориҷӣ сум беқадр шуда чанд қадар сум бисёр печат мешавад нархи биткоин ҳамон қадар қимат мешавад бародаро ай курси доллар ҳамахе зависит мекунад ки вақте ки станока ин станоки ки ҳастай дар Америка аснавид ки фақат процент хади қабул кесай барои ҳамон процентни ставкара вардошта камтар биткоин ами сабаб бисёр вақт меғалта вақти заседани фрс мешавад бародаро во процент вардорам биткоин меғалта ма ба анами моменда фақат мехарам бародаро насиб бошад дуюми моҳи ноябрда заседани мешавад бо ягон чи мехарем мо ягон биткоин эфирум ягон чи камтар арзон мешавад баъд мехарем бародаро вақте ки заседани процентни ставка мекунад доллар ба қувват мешавад мо сразу биткоин арзонтар мехарем бародаро барои ҳамон не только биткоин бародаро шумо метавонед ки мисол камтар инвестировать ненда суме ки жалко набоша барои ҳамон бародаро камтар маълумот барои биткоин додум чӣ хеле ки гуфта будам регистратсия кунед дар сайти хуоби як бозори криптовалюта дар инҷа тоқа биткоини бисёри чизое ҳастае ки ҳамахе хуб худашон нишон метавад озира шуда барои ҳам бародаро камтар маълумот додам дар бораи биткоин ки биткоин чияй мисол надёжнее надёж нестае ин любой момент бародаро метавона ки беқадр гардад чӣ хели сум ҳама хели биткоин барои ҳам бародаро единственный плюсш чияе ки вақте ки шумо ҳамин чиза мехаред монед сол ба сол доллар печат мешавад бародаро доллар вақти печат шид биткоин қимат мешавад аз соли 2008 вақт шида ҳамин чиза одамо 1 центи гуфтанд ягон кас ба кала нагирифт анаози бародаро ҳазоро доллар рафтеса барои ҳам бародарои азиз розыгрыше ки ози шидеса дар сайти хоби ҳар рӯз мешавад дарои ягон бурдора айхуд кунӣ ози шумо да ишон метавон бародаро мо метавонем ки падарочный ссылкара партон барои регистратсия кунед мисол сум партофтан обязательно дар кор неста бародаро шумо просто регистратсия кунед ҳар падаркора гирен баъд оянда мебинен мехонен нигоҳ мекунен тамошо мекунен дар бораи криптовалюта ман намегӯям ки ози шумо бихарем бародаро шумо ман совети хариданатон наметам ман фақат совет метам ки шумо ҳамин чизоро анализировать кунед я 10-15 минути вақте ки дар ютуб доред на $1.38 мара просто подарка карданд барое ки ман ҳар рӯз медурам наградора мегирам объединить мекунам ина аз мега ки амира ҷояк мега сум хадаш мега бародарам медроен просто ҳар розыгрышо мешава бародаро аморо бурд мекунем баъд як гапи дига бародаро ки ман ҳар рӯзи якшанбе $100 да ваъда додаги будем ки медарам мехарам насиб боша мо у ҳафта $100 да харидем и ҳафта рӯзи якшанбе $100 да харидем бародаро ози дар шоти мо $200 ма фақат ишонтон метавонам ки чӣ хел правилно покупка кунем ки минус да нарем ма бародаро минус рафтам барое ки ман риски вазмин мекунам бародаро ман чизоеро мехарам ки нереально рискованияй ози ҳама активое ки ман бародаро мехарам ё ҳама рискованияй фақат се чизе ки ба қуввата эфириум биткоин bnb и ҳамаи дигарош лайткоин ё ҳама бародаро ё ҳама метавонанд ки 10% бутан я моменда метавонанд я 20% я моменти дигада айдаст бутан 10% плюс 20% айдаст додан ина бародаро мо 2 рӯз сумпартитем дар 2 рӯз мегӯм охи 2 ҳафта
ина 2 ҳафта $100 парфтем, $200, ози $217 мо плюс дем бо беғарзе ики ози ҳама аксиё ҳама ғалти десан бародаро. Барои ҳамон бародари азиз подписаться кунед. ҳар рӯзи якшанбе иншоаллоҳ якта видео када парфта мегирам, чиро харидан дар кор, чиро фурӯхтан дар кор. агар ба шарте ки ҳар ҳафта ман намегӯм шумо $100 партоед, шумо метавонед ки $10 да бихаред, шумо метавонед ки 100 сомон да бихаред, 100 сум ҳар ҳафта. ами беғарз и бо бародаро шумо метавонед любое время сумтона снимать кунед. Барои ҳам бародарои азиз обязательно подписаться кунед. Агар ба шарте ки новичок бошед, чӣ хеле ки ман мехарам ама хеле бихаред. ин ози дар момент мо қариб $8 яки 8% қариб прибыл дорем. Не ки бародаро метавонед ки 8% пагаи рӯзи дига просто бигардад гӯшти ҳамон 0. барои ҳам бародаро чӣ хеле ки криптовалюта чӣ хеле ки баланд мешад, паст мешад. бародаро сабру тоқат, фақат ждат мекунед ки аксиё баланд шаванд, доллара печат кунанд. ина бародаро 11% тон мада прибыл овардагӣ дар як рӯз 24 соат ба. барои ҳам бародаро худо нигаҳбон бошад. обязательно тамошо кунед, ёд бигирен, изучат кунед. насиб бошад кадомет ки нафаҳмед, тамошо кунед ман чӣ хел мехарам. дар группаи телеграм подписаться кунед, лайка монед, колокольчика биҷақонед ки видеои дигара пропускат накунед. бародарои азиз худо нигаҳбонтон бошад.